шумо кӣ ҳастед ки як бародаратонро кофта хоб меравед гуноҳаша? аллоҳ бахшоянда ва меҳрубон аст. бисмиллоҳи раҳмони раҳим аст. ҳар яке мову шумо бовар кунед, пас дар рӯи экран биромада хеле хушрӯ гап мезанем. Як гуноҳҳое дорем ки парвардигор панаҳ мекунад. ҳамина ки ҳам болоям ба камера, ҳар сари як банда ба камера ҳаст, назорат мекунанд. гуноҳе ки мову шумо дорем мумкин ҳички надошта бошад. барои ҳавай як сухан дониста гӯй то дӯстро душман нагардонӣ, зи ҳарфи бетаяммул ошно бегона мегардад. ассалому алайкум ҳамватанони азиз, падарону модарон, бародарону хоҳарони гиромиқадр. умедворам ки ҳама каса хуб ҳастед. ҳамватанони азиз, имрӯзҳо ростӣ ютуби тоҷик даромадан намешавад. Як бобоя ёфтаем, бобои қанд, бобои блогера. ростӣ ман фахр мекунам ки як бобо, як мусафеди мисол ришашон сафед дар шабакаи иҷтимоии ютуб роҳ ёфтанд, мухлисони худро ёфтанд. ва як чиз ба афсӯс мехӯрам ки ҳамин бобоя блогерҳо ростӣ расво карданд, хело бобоя аз роҳ бероҳ кардан. ин ютуб ман зиёда аз 3 сол мешавад дар ҳамин ютуб видео мекунам, мемонам. ростӣ то ҳозира худро блогер ҳисоб намекунам, барои чи ки вай вақте ба блогер мегӯянд ки вай блогер барои миллату давлату барои ҳамватанои худаш, барои ватани худаш ягон ободие, ягон як кори намунае карда бошад ки мардум гӯянд ки вай фалон блогер анамин корро кард. ростӣ ҳозир таги ҳар як санга мекӯвӣ блогер ай дар Тоҷикистон. Блогер он вақт мекунанд ки блогер вай вақт мегӯянд ки барои миллат, давлат, ҳамватани худаш хизмат карда бошад блогер. ростӣ блогерҳо насли наврас тамошо мекунанд, ҷавонон тамошо мекунанд. эҳтиромона хоҳиш мекардам барои блогере ки бо чорни хайп худашонро машҳур кардаанд. дароед бинед ютуби мана, ростӣ ман 3 сол шуд қариб дар ютуб фаъолияти корӣ дорам. ҳаракат мекунам ки ягон вақт ягон чорни пиар карда набошам. ростӣ дар ҳамин ҷамъ дар бораи бобои блогер маҷбур шудам ки гап занам ки ҳамин бобои блогера монед ба ҳоли худашон, асабӣ накунед. ман навори охирони бобои блогера тамошо кардам, асабӣ шуда гап зад истодан. барои ин ки ҷавоно худо мо баробарди набераҳои ҳамон кас мумкин бошем, баробарди фарзандони ҳамон кас. мақсад мо ҳамчун фарзанд, ҳамчун набера бояд рафтор кунем, эҳтиром дошта бошем ба калонсолон. риши вай одам сафед то як риши мо ба мисли бобои блогер мешавад ки хело заҳмат кашидан дар кор. барои ҳамин хурсанд шудам дар кор ки дар Тоҷикистони азизи мо низ бобои блогер ҳай, мақсад блогер шуда истодам. ҳаракат кунем ки ҳамин мусафедоям як насиҳаташонро гӯш кунем, як онҳо чӣ набошад зиндагия дида омадагӣ то имрӯза чизе ваён медонанд, мо намедонем. ва эҳтиромона хоҳиш мекардам ба баъзе блогерҳо ки биёед бас кунед дар санга ба тарафи худамо задана, якдигарро мо ҳурмат кунем. миллати тоҷик худомо бояд миллати тоҷдор бошем, дар фикри якдигар бошем, дар фикри ободӣ як ҳамватан, ободӣ ватани азизамон ҷумҳурии Тоҷикистон бошем. ростӣ аки Диловар Сафаров 2 сол 3 сол пеш як чиз гуфтагӣ буданд ки ҳамин чӯбаке гирифти гӯҳа ки кофтӣ бахшиш ва гӯҳ буш буромадан мегирад. шумо кӣ ҳастед ки як бародаратонро кофта хоб меравед гуноҳаша? аллоҳ бахшоянда ва меҳрубон аст. бисмиллоҳи раҳмони раҳим аст. ҳар яке мову шумо бовар кунед, пас дар рӯи экран биромада хеле хушрӯ гап мезанем. як гуноҳҳое дорем ки парвардигор панаҳ мекунад. ҳамина ки ҳам болоям ба камера, ҳар сари як банда ба камера ҳаст, назорат мекунанд. гуноҳе ки мову шумо дорем мумкин ҳички надошта бошад. барои ҳавай як гуноҳи як бародаратонро гирифта рӯшан накунед. блогерое ки бо ном блогер ҳастед, наворои хоҳароя модароя гирифта фалони занаша қапидан, фалония хоҳараша қапидан, навораша ба интернет нагузоред. шумо ҳақ надоред. ин ҳаққа шумо ба ҳеч ки додагӣ нест ки хоҳар як бародари як каса бироварда ба ҷамъият ютуб яъне шарманда кунед. шумо ин ҳаққа надоред. бародари азиз, шумо блогер шуданӣ ҳастед, хизмати шоиста кунед, хизмат кунед ва номатонро ҳамчун блогер дигар мардум шиносанд. як
миллат ба як хизмат кунед, ҳамватанатон ба ватани азизатон ба як ҳисси худатон як саҳми худатонро гузоред ва баъд он вақт гӯед ки ман блогер ҳастам. Шабакаҳое ки мисол номаш ҳасту сурати шумо нест, дигар хоҳарое мегузоред, дигар модарое мегузоред, дигар одамое ки мисол шинохта ҳастанд, наворои вай одамое мегузоред, худатонро мисол блогер ҳис накунед ва миллата мақсад чӣ накунед. Хоҳар модарои моя бароварда мақсадро экран шарманда накунед. аллоҳ бахшоянда ва меҳрубон аст. Шумо ҳеҷ кас ҳастед. Барои ҳамаи бародарои азиз ҳаракат кунед. Бародарое ки мисол шумо истифода мебаред ами ютуба, ҳамихе бародарое подписатся накунед, лайк намонед, дастгирӣ накунед, ҳамон бародар мебинад ки дастгирӣ нест, дигар ҳамон коршо пеш намебарад. Барои ҳамаи биёед ба нисбати якдигарамон ҳурмату эҳтиром дошта бошем. Гапа дароз намекунам. Аз ҳама чизи қиммат ин вақт аст. Вақти худро дареғ доред. Ҳар чизое тамошо накунед бародари азиз. сухан дароз шуд бародари азиз. Мо дар шаҳри Екатеринбург қарор дорем. Дар охир авиакаси худамонро дорем. Барои шумо ҳаракат мекунем билетҳои арзона ёфта дода бошем. Ин хизмати як кӯчак барои ҳамватанҳо ва кор дар шаҳри Екатеринбург. Касое ки патент доранд, номерои ман дар зери навор мешавад. ватсап нависед. Касое ки дар группаи бародарои Екатеринбург дохил шуда мехоҳед, номерои ман дар ватсап нависед, мо дохил мекунем. онҷо ҳар рӯз корҳо дар стройка, халтураҳо мешавад. ман шуморо онҷо дават мекунам. метавонед ки дар онҷо ягон халтура ёвед ё ягон кори стройка ёвед ё ягон кори постоянна барои худ ёфта бошед. боқӣ дар амони Аллоҳ бошед. дар фикри шумо ҳастем. шумо низ дар фикри якдигар бошед. ҳаракат кунед, якдигарро паст назанед, якдигарро шарманда накунед дар ютуб. мақсад якдигарро кофта наистед, чӯбака гирифта. ягон навигарӣ кунед, ягон намуна шавед ки як кас гӯяд ки фалончи, фалон блогер, фалон канала тамошо кунад, ягон кас тавсия диҳад ба номи нек. сухана дароз намекунем. худо дар амони Аллоҳ бошед. ассалому алайкум. дуогӯи ватан модар бошед.